ба тафсилоти гузоришҳо таваҷҷӯҳ кунед. Милитсияи шаҳри Конибодон боз як нақшаи чорводуздиро барҳам зада гумонбари ҷиноят марди 35 соларо баъди тасарруфу интиқол додани 3 сар моли калони шохдор дастгир намуд. муайяну ошкорсозии ҷинояти мазкур натиҷаи назорати оперативӣ ва ба таври шабонарӯзӣ сафарбар шудани кормандони фаврӣ дар минтақаи маъмурӣ мебошад. боз як нақшаи чорводуздиро милитсияи шаҳри Конибодон барҳам зад, ки дар натиҷаи назорати қатъии оперативӣ ва ба таври шабонарӯзӣ сафарбар намудани кормандони фаврӣ ба даст омад. дар ҷинояти мазкур шаҳрванд Ҳотамов Ризо Аловадинович соли таваллудаш 1985 истиқоматкунандаи шаҳри Конибодон гумонбар дониста мешавад. гумонбаршуда шаби 14 ба 15 октябр ба қитъаи назди ҳавлигӣ рақами 204 воқеъ дар кӯчаи Усарови ҷамоати диҳоти Ғафурҷон Ортиқови шаҳри Конибодон ҳозир шуда аз набудани соҳибхона истифода карда 3 сар моли калони шохдори ба шаҳрванд Обид Мансуров тааллуқ доштаро тасарруф кардааст, ки арзиши чорво 26 000 сомониро ташкил медиҳад. Нияти дузӣ омада будем, ҳамин 3 сар гова дидем. Баъд як тавушном ба занг задем. Мошин равон кунем гуфтам. Мошин рӯй кард. Омада қатъи бор кардем. аммо рафиқатон аз мақсади шумо огоҳ буд? Медонед ки моли чорво дуздӣ аст? Не. Чӣ гуфта фаҳмондед ба он? Гуфтам ай хони худам бор мекунам. 4 рӯз пеш аз ҳодисаи ҷиноятӣ гумонбаршуда объекти дуздиро мушоҳида карда назди худ мақсад мегузорад, ки онро тасарруф ва берун аз шаҳри Конибодон интиқол дода фурӯшад. бо ҳамин мақсад Ризо Ҳотамов нақлиёти боркаш киро намуда тахминан соати 1 шаб 2 сар модагов ва 1 сар гӯсоларо ғайриқонунӣ аз сайни ҳавлӣ бароварда бо кӯмаки ронанда, ки аз қасди ҷинояткоронаи охирон хабар надошт, ба автомашина бор карда ба самти молбозори шаҳри Изтарафшан интиқол дода мешавад. қасди ҷиноятӣ дар ҳоле барҳам хурд, ки дар шоҳрои Конибодон Ғафуров кормандони фаврӣ нақлиёти боркашро санҷиш гузаронида ҳақиқатро рӯшан сохтанд. дар идома дар натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ дуздӣ будани чорво тасдиқ ёфт. ҳарчанд дар таҷрибаи амалӣ асосан шаҳрвандон дар ҳалли муаммои пешомада ба милитсия муроҷиат намоянд, дар ҷинояти мазкур милитсия ба соҳибмулк хабар дод, ки чорвои ӯ тасарруф шудааст, зеро то воқиф гаштани ҷабрида милитсияи шаҳри Конибодон ҳолати дуздиро ошкор сохт. саҳаре аз милитсия хабар омад, ки молҳои манро боздоштиянд аз роҳ. то ҳамин ҳолата шумо бехабар будед? Бехабар будам. гумонбаршуда бо расонидани зарари калон дар ҳолати рецидиви ҷиноят дуздӣ содир намудааст. хабар медиҳад тафтишоти пешакӣ Ризо Ҳотамов қаблан соли 2016 барои содир намудани ҷинояти дуздӣ суд шуда ҷазои ҳабсиро адо карда бошад ҳам боз такрор кардани одати бад ӯро на танҳо назди қонун, балки дар ҷомеа сархам намуд.